бозии даври ниманиҳоии ҷоми тоҷикистон оид ба футбол миёни дастаҳои Регар Тадази шаҳри Турсунзода ва Равшани шаҳри Кӯлоб ҷолибу диданӣ сурат гирифт. Қисмати якуми вохӯрӣ бо вуҷуди талошҳои зиёди ҳарду ҷониб бидуни гол ҷамъбаст шуд. Дар дақиқаи 53-юми нимаи дуюм бинобар қоидати тезии меҳмонон довар ба дарвозаашон пеналти таъин намуд. Зарбаи ҷаримавии 11 метраро Шерзод Маҳаммадиев ба гол табдил дод. ҳассосият дар бозӣ бештар гардид. Дар дақиқаи 63-юм боз қоидаси тезӣ ба қайд гирифта шуд. Ин навбат футболбозони Регар Тадаз ба қоидавайронкунӣ даст заданд. Пеналтиро бошад ҳамлагари дастаи Равшан Шеридин Бобоев вориди тури дарвоза сохт ва натиҷаро баробар кард. Вақти асосии вохӯрӣ мусовӣ 1-1 ҷамъбаст шуд. Тибқи муқаррарот ду қисмати иловагии дигар иборат аз 15 дақиқагӣ таъин шуд. Дар дақиқаи 106-ум Самандар Қодиров аз як ҳолати мусоид истифода намуд голи ғалаба оваро марбутӣ номи худ кард. Пас аз ин дар дақиқаи 110-ум Бобоҷон Қаландаров бо корти сурх муҷозот шуда аз бозӣ ронда шуд ва боқимонда вақтро мизбонон 10 нафара идома доданд. Ба ин нигоҳ накарда бозигарони Равшан натавонистанд ки дарвозаи ҳарифонро рахна намоянд ва бозӣ бо ҳисоби 2-1 ба фоидаи Регар Тадаз ба анҷом расид. ҳамин тариқ Регар Тадаз ба финали ҷоми Тоҷикистон баромад, ки дар ин марҳила бо Эсхатаи шаҳри Хуҷанд рақобат мекунад. бозии ниҳоии ҷоми Тоҷикистон моҳи сентябр дар варзишгоҳи 20-солагии Истиқлолияти Тоҷикистон воқеъ дар шаҳри Хуҷанд сурат мегирад.